23 созишномаи ҳамкорӣ миёни Душанбе ва Ашхобод ҳосили нахустин сафари Сардор Бердимуҳаммадов, раиси ҷумҳури Туркманистон ба Тоҷикистон буд. Ин сафари расмии президент Бердимуҳаммадов ба Душанбе, ки моҳи апрел дар нақша буд, бо сабаби даргузашти модаркалони президенти Туркманистон субҳи 10 май ба таъхир анҷом шуд. В ходе переговоров особое внимание было уделено сотрудничеству в сфере промышленных операций. در جریان ملاقات‌ها به بخش کاپراتسیای صنعتی توجه خاص داده شد. امروز خریطه راه برای سال‌های 2023-2025 در بخش تقویت همکاری در ساحه کشاورزی قبول کرده شد. باوری دارم که آن برای همکاری‌های متقابل تأثیر مثبت خواهد بود. همچنین برای رشد همکاری‌ها در ساحه خدمات نقلیات اشاره کردیم. من بعد بارکشانی از طریق ماشین و قطارها توسعه داده می‌شود. автомобильным и железнодорожным транспортом по территории нашей страны. дар гузашта миёни Душанбе ва Ашхобод дар масоили роҳу нақлиёт баҳсҳои вуҷуд дошт. ҳоло ду раиси ҷумҳур аз беҳбуд шудан ва тавсеяи ҳамкориҳо дар бахши боркашонӣ суҳбат карданд. ҳамчунин мавзӯи баҳси солҳои пештар дар миёни кишварҳои Осиёи марказӣ об буд, ки як мавзӯи баррасишуда дар ин сафари раиси ҷумҳури Туркманистон гуфта шуд. Отдельное место на переговорах было уделено. در این ملاقات‌ها به موضوع محیط زیست از جمله مشکلاتی در آینده تقویت دادن، مکمل ساختن فعالیت بنیاد نجاتی ارل توجه خاص داده شد، زیرا آن مقامی مهم منطقوی دارد که فعالیت آن بهتر ساختن وضع محیط زیستی و اجتماعی و اقتصادی در منطقه آسیای مرکزی را تأمین می‌کند. зимнан сафари Сардор Бердимуҳаммадов ба Тоҷикистон дуруст баъд аз як рӯзи сафари президентҳои кишварҳои Осиёи марказӣ ба пойтахти Русия барои таҷлили рӯзи ғалаба сурат гирифт. интизор меравад ҳафтаи оянда раисони ҷумҳури кишварҳои минтақа бо шумули президент Раҳмон ва Сардор Бердимуҳаммадов барои баррасии тарҳи нави ҳамкориҳо бо Чин озими Пекин шаванд. бархе аз соҳибназарон ҳадс мезананд, ки ҳадафи аслии сафари президентҳои минтақа ба Москав гирифтани иҷозаи мақомоти Русия барои густариши ҳамкориҳо бо Чин будааст. аммо Хайриддин Усмонзода, раиси маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти Тоҷикистон, бо чунин назар мувофиқ нест. сафаре ки дар чанд рӯз пеш рӯзи пеш ба пойтахти Федератсияи Русия Москав иттифоқ рафтид, пеш аз ҳама ин эҳтиром ба хотираи таърихии муштараке ҳаст ки байни кишварҳои собиқ шӯравӣ вобаста ба иштирокашон дар ҷанги бузурги ватанӣ алоқамандӣ дорад. ба сафаре ки дар пеш истодааст ба ҷумҳурии мардумии Чин, пеш аз ҳама ин бори аввал ба тариқи ҳузурӣ баргузории саммити 5+1, яъне ки он ҳамоише ҳаст ки ҷумҳурии мардумии Чин бо 5 кишвари Осиёи марказӣ ба роҳ мондааст ки даври аввалаш ба тариқи маҷозӣ сурат гирифта буд. бархе аз соҳибназарон сафари феълии Сардор Бердимуҳаммадов ба Тоҷикистонро талоши табодули таҷриба барои интиқоли қудрат аз падар ба писар арзёбӣ мекунанд, зеро президенти феълии Туркманистон писари Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов раиси ҷумҳури собиқи ин кишвар аст, ки соли пеш ба курсии падар нишаст.